Раҳим Продакшн. Биё кавга ки мастуме. Биё. Бобой қоши занкалон. Е Маҳимҷон, ай чӯхиёт намондида ҳами занкалон занкалон гуфта ҳами чӯхи ана кавга кум чӣ хела я офтоб мондум ша. Ай бобо мегум май ҳами зана да қадиам кавг бисёр бозӣ. О Маҳимҷон, о дига қати кавг бозӣ накунам, қати кӣ бозӣ кунам? Момад ай бозӣ буромад. Биё кавга ки маст. Ота мега ки света шуда, ахбор сар шуда, бро ахбор тамошо. Ахбор сар шуда? Ҳар раҳмат дар духтар бурум, я чой намекунӣ? Не, раҳмат. Бачаҷон, ҳамо момад қадаш паст шуда рафтай. Ҳамо ова мон ки питилника мон майли бачам. Ҳай дар духтар бурум бурум. Ба мон ба бура майли. Бега ота тагу биёя. Майли, майли хай. Биё буре, рафта. Не мон беса қати мон беса, ҳо беса. Ҳай биё биё кавга ки мастуме. Ҳай биё биё дил ба ту бастме ма. Ана дидӣ бачам? Ахборам сар шуд. Акун фашфаш накун, ахбор сар шуд, ахбор сар шуд. Ана. О бача, ваҳ ваҳ. Обо, обо. Хаб хаб. Зинак. Ҳамун кинои гопира мо. Асарат бумона гопи дар сини сол. О шафт аз омади. О я ба ҷои ракат намози хондаги гопира мо, гопира мо ҷаҳона бифаҳмем. Ваҳ бача, ваҳ хона сӯхта ва заде. Бо ана. Пад ҳамин одам ҳеҷ одами хуб набуд. Падараш алам хеле буд. Вай! Ахир задай, да, ахир задай. Вай! Коро безе. Чӣ чира зада? Корея Шимолӣ. Бомби атомӣ қазӣ задай. Ваҳ бача! Ахир чӣ гапе меша, чӣ гапе меша? Войма накунанда? Чӣ хеле войма накунам? Корея гапи ҳеҷ ке гӯш накардеса. Ракета задеса, бомби атомӣ задеса. И бомби атомиш чия? Бомби атомиш? Е, компютери бесуоде, вақт хондан дар че ма аз синфи панҷид гирифтам, а? Хай, бихуд мо. Гӯш кун, зана. Бомби атомиш, худаш ако я вая, да? Ҳамин бомби атомӣ як чизе ки вая ҳамин миллиардҳо доллар қати арзиш дорад, миллиардҳо доллар. О, миллиардҳо доллар арзиш дорад, ҳаваи Корея задай. Марда. Ҳа, чока. Кош ки ҳамин як бомбаи атомиро ҳамин тарафи хони худмон мепартофтам. Чӣ? Чува? Чӣ хеле чува? Барои чӣ боли худмода партоя? Охи гуфтӣ ки марда, бомби атомӣ миллиард миллиардҳо местаҳанд. Барои ҳавай мегум ки ҳавая як такш ҳамин болии хони худмонда мепартофтам, як гардак зиндагимон дига мешид. Монин оз махмия шакаро ба мазаактон мекунам. Ҳоз бистен шумо хона дуроин хезен айҷото. Хезен хона дуроин хезен. Хона дуроин ма ҳози худам шакаро мекунам. Дуроин хона шумо. Ё тавба, ба ин келини ман чӣ шуда бошад? Худоё, ба орзуҳои дилам расондӣ. Ин баъди рафтану омаданаш и чӣ шуд ба ин? Ҳоло холаи ман намедонам ки ман барои чӣ меҳрубонӣ кардастам ша. Барои чӣ иқа дӯстдорӣ кардаистам оли намедонадам. Ҳозир мебини як чӣ гапо мешава, фаҳмидӣ? Катима бозӣ карда шумо. Холаҷон шиштен? Биё бачам. Ина шакаро тайёр шид. Гап нест, гап нест. Шумо гирифтан ген, ман чой дам кардам. Биё бишин. Чой ҳаст ку, чои саҳарина ҳаст. Холаҷон, ман чои закасной дам кардам. Ҳозир мегирам миём. Ҳоли чой дам кардагин балои ҷонат мешавам. Худоро шукре, ин рӯзам насиби мо буда, аз дасти келин як бор хӯрок мехӯрдем. Эй, бистен, бистен, холаҷон. Ман худу шумода шакарҳо худам метиҳам, хол бистен. Ҷоном даи холаме. Ба маззаи холаҷон? Раҳмат, раҳмат, бачам. Илоҳим садсола шавӣ, ин қадар келини меҳрубон дорам. Зинда боша холаҷон. Бе ма чойтон тиям. Ой, шумоги дам кардам, чои хали не. Фоида дора ки ои шумагӣ. Барам гуфтам ки ои шумагӣ бихӯред. Раҳмат, раҳмат, бача. Бигиред. О, бале, бале. О, холаҷон омаден? О, омадам, бачаҷон. Чо каре, нағз рафта омаден? Нафақама гирифтам, бо айлаи нафақам ба тура як тӯҳфа гирифтам. О, холаҷон, дар кор набуд. Барои чӣ? Ту келини беҳтарини, ай ҳама келини хуб ти, барои ҳамун тӯҳфат гирифтам. Зинда бошед, холаҷон. Сарам дард кардист, ай бачам, як кам тарак дароз кашам. Майла, холаҷон, ин хона тоза карагия. Биё ин хонаро дароз каш. Материал гирифтаем. Ай, бин, бо ай пули нафақааш мада кирта харидае. Бин, чӣ хел киртаи хушрӯ. Ай пули нафақааш бо мада кирта гирифтае. 3 моҳ мешавад ки ма дар қасди ҷони иям. Бин, ранги фарзанди худаш, ранги модари худам кати муносибати нағз дорад. 3 моҳ мешавад ки э ма дар хуштомонам заҳр додистама. Э рафторша бин, тамоман тағйир ёфтааст. Мисли ки модару духтар бошем, а? Чӣ корӣ кардаам ба? Чӣ кор кунам? Ин заҳре ки ман аз ҳамон гиёҳфурӯш гирифтам, ҳатман ба назди ҳавай мерам. Мегӯм ки заҳре ки шумо доден бар зидди ин ягон давое ҳаст ки гирифта биёям. Сахт пушаймонам ай корӣ кардагӣ. Ҳатман ба назди ӯ мерам. Савдо ҳаво аврану савдо меша намеша? Ассалому алайкум, акаҷон. Маро шинохтем? Нағзид, хоҳарҷон.